ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Имрӯз мутаассифона инсонҳо аз фурсати муносиб истифода бурда мардумро фиреб мекунанд. яъне ки ман ҳама вақт ба мисли пешина якумин хабаре ки дар бораи муҳоҷирон, хо дар бораи граница боша, хо дар бораи билет боша, хо дар бораи чизе ки боша, ман худам дар ҷумҳурии Туркияям. мақсад ҳаракат мекунам ки якунин шуда шуморо хурсанд кунам ба мисли видеое ки ҳозир мебинем. хабар барои тамоми муҳоҷирон муҳим аст. хатсайри ҳавопаймои Тоҷикистон Москва, Москва Тоҷикистон аз пагоҳ қатъиян манъ мешавад то 1 майи соли 2020. яъне гуфтанӣ ҳастем ки кадоми шумо билет дорен аз Тоҷикистон Москва, аз Москва Тоҷикистон, шумо рафта муроҷиат кунед ки суми шумо насӯзад. хулоси гап, барои ҳамин видео бисёр паҳн шудан, бародаро як дастгирӣ кунед, дар видео лайк монен ва дар имо, WhatsApp ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед, баъдан бишинед ба ҳазор хабарро тамошо кунед ва коре ки шумо мекунед ба дигарҳои чихе ки шумо хабардор шудесен, дигарҳо ҳам хабардор мешаванд. ба ҳамин хотир ҳамин корро бикунед. пеш аз билет гирифтан инҳоро савол битен ки оё раҳ кушодааст ё не. барои шумо ҳамаша мефаҳмонанд. дӯстони азиз, ҳамаи мо мунтазири он ҳастем ки границаҳо кушода шавад ва мо ба назди падару модар, хештабор, зану фарзанд равем. бале, лекин айни ҳол ҳамон нафароне ки аз фурсати муносиб истифода бурдаву мардумро фиреб кардестем, ман хостам ки ҳаминро барои шумо расонам, чунки мада бисёр смсҳоам омад ва албатта ки ҳар чизе ки мешавад ман ҳаракат мекунам ки якумин шуда барои шумо як фоидае расонам. яъне имрӯз гап дар бораи чӣ меравад? Гап дар бораи билет. яъне ки овозаҳо зиёд шудестай, чунки ба гуфти мардум дар сайтҳо аллакай билетҳоро фурӯхта истодаанд. бале, шояд бошад, лекин айни ҳол қарор дар Тоҷикистон баромадагӣ нест ки аллакай раҳо кушода шудааст, яъне границаҳо ҳуяй метавонем ки билет бихарем биен. ин қарор оли нашидагие. ҳаматон ором шинен дӯстон. иншоалло ки ман ҳаракат мекунам ки якумин шуда баҳри шумо ҳамин хушхабарро расонам, яъне граница кушода шуданашро иншоалло ки якумин шуда пешкаш шумо мегардонам. мумкин дар сайтҳои ҳамон авиакомпанияҳое ки мисол ҳастанд тахмин мекунанд, мегӯянд ки мисол як моҳ пас мумкин раҳо кушода шавад ва як моҳ пешакӣ мисол шумо метавонед билет бихаред. дӯстони азиз, ором шавед, иншоалло ки ҳамаш хуб шавад, ҳамаш нақс шавад. қарор ки баромад, ҳатман ман ба шумо якумин шуда хабари хушро мерасонам. вале айни ҳол аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мешавад ки аз ягон ҷо, аз ягон сайт билет нахаред. ин ҳамаш дурӯғ аст. мардумро саргардон мекунанд. ҳичи нестай бародаро, фақат мардумро нороҳат мекунанд, саргардон мекунанд. ба ҳамин хотир ман ҳамчун бародаратон аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки айни ҳол аз ягон сайт билет нахаред ва аз ягон авиакассоҳо ҳам билет нахаред. як хушхабари дигар дорам. худо хоҳад пага мо як шаҳри урфа мегем, яъне ки шаҳре ки дар бораи ҳазрати Иброҳим ва қиссаи ҳазрати Иброҳимро дар он ҷо мефаҳмонам. намруд ҳазрати Иброҳима ки мақсад мепартояд аз баландӣ дар оташ, ҳамон оташ чӣ мешавад? ба фармони Аллоҳ, яъне ки ҳазрати Иброҳима аз он ҷо наҷот медиҳад. дар ҳақиқат чидаге ҳамон макон рафтаниам. пага иншоаллоҳ мерам, баҳри шумо видео мекунам, фақат интизор шуден. яъне ки макони ҳазрати Иброҳим пага худо хоҳад дуо кунем, сафар дорем. ва як хоҳиши дигар дорам ба шумо ки фикр мекунам ки як чанд сол пеш шумо хазинаи маърифатро гӯш мекардед ки муаллифи китоб худи акаи худам аст, яъне Субҳон Қурбонов, ки дар бисёр телефонҳо дар YouTube тамошо кардагем, бисёр суханҳои хуб ва далелиш қатъия. мақсад мисли дигарҳо аз пеши худ намегем, мақсад ҳамаш дар китоб чоп шудагие ки китоба медонем ки мақсад аз дасти чанд кас мегзарад, баъд пешкаш мардум мешавад. ба ҳамин хотир мо тасмим гирифтем ки канали хазинаи маърифатро кушоем, яъне дар он ҷо шумо метавонед ки оилавӣ бо зан, фарзанд, падару модари худ дар он канал обуна шавед ва аз он ҷо қиссаҳое ки дар ҳақиқат гирёнкунанда, қиссаҳое ки шуморо таъсир мебахшад, дар ҳақиқат бо овози ширин сабт кардагием. барои ҳамин тасмим гирифтем ки ҳамин корро кунем. аз шумо танҳо силка дар таги ана ҳамин поёни видео описанӣ ва дар ҷои комментария мондагием. ҳатман медроем обуна мешем ва ҳамира канала тезтарак мехезонем ки дигар оилаҳо ҳам мақсад истифода баранд. медроем каналда обуна мешем ва видеое ки аз макони ҳазрати Иброҳимро интизор мешем, шояд дар канали Хазинаи маърифат шавад, шояд дар канали Ҳамнаво. ба ҳамин хотир
бидроин ҳозир канал да обуна шавен ва интизор шавен, иншолло ки ҳамаш бо хубтар насар мешавад. моро ҳамроҳӣ кунед, биёед оз якҷоя тамошо мекунем ва мегардем. рафтем. رفتیم. دوستانی عزیز، озир мо дар назди трамвай ҳастем ва нархи трамвай бошад. мешинем озир мо ба як парк меравем. нархи трамвай барои донишҷӯён картаи махсус дорад. 1 лираву 55 куруш аст. ба тоҷикӣ мегардонем 2.5 сомони хидмон мешавад. талош намешид, бовар ки одам бо хела дига мешуд, ба хотире ки ин кутало одаме ки пир боша рост дига хела қин мешавад. ба ҳамин хотир бачаҳои ёш метавонанд ки куталора бидаванд. яъне ба ходи озир нигоҳ кунед, озир нами қадar ҳаме ки нишебиш хела баланда. ба ҳамин хотир одамои спортивни бошен, биёен, набошен наёин. Киёс менем. дӯстони азиз, дар бисёр шаҳрҳои Туркия махсус ҷойҳои яъне барои истироҳат, барои нафароне ки рӯзҳои шанбе, якшанбе оилавӣ метавонанд биёянд дар ин ҷо кабоб кунанд, истироҳат кунанд. махсус бозичаҳо мондагиянд барои кӯдакҳо ва мо ҳозир ҳама ҷо шаҳр нишон метаҳем, ба хотире ки мисол бисёр хуб аст ки мисол меоед вақтҳои рӯзои шанбе, якшанбе на танҳо барои оилаҳо, балки барои донишҷӯён ҳам махсус ҷойҳои хуб аст. дар ин ҷо ки меоед иҷозат аст, мешинӣ махсус ҷойҳо барои шиштан ва барои ҳатто барои ҳамун вақти кабоб мекунӣ, баъди кабоб мақсад муср хошкиш чӣ мегӯянд, хас хошука мақсад ҷои махсус дорад, партовгоҳҳо мақсад мебарид, дар онҷо мепартовад, баъд вохучун мегиранд. ва ҳозир мо ҳама ҷо ша барои шумо якта нишон медиҳем. вақте ки одамо кабоб мекунанд махсус дӯстона меоранд дар ин ҷо инҷа барои шиштан меои мешини, мақсад чизи хӯрока дори меои иҷада мемонӣ, иҷада хай дастархонта рост мекунӣ, хушрӯ мекунӣ, баъд баршида мисол ҷои махсус кабобкунак доранд, кабоби хитона мекунем, баъди хӯрдан тамом кардан миёри ҳамун мусра, яъне хас хошка дар ана ҳамин ҷо мемонад, ё битон катиян мисол ҷои хуб кардан ки мисол дигар раҳрӯ пур аз хошок намешавад, яъне муср намешавад. ба ҳамин хотир меоин ҳамон чизотона дар ҷа мепартоен, бо чизое ки мисол хурдагиен. ин махсус барои ҳам хокистарай бачаҳо, ин айҷаш барои чияй хас хошкӣ ки мисол муср мекунӣ, партовгоҳта меёрӣ, дар ан айҷа мепартовӣ. мисол ҷои хуб аймада маъқул шида як ҷиҳат на ҳозир овардагиянд чизои хурдагишона инҷа партагиянд. ва барои нафароне ки оилавӣ меянд, кӯдакҳошон метавонанд ки бияд ҷои махсус барои бозиҳо аст, ина меянд инҷа бозӣ мекунанд, чизи хуб кардагиянд, барои машқ кунӣ, барои ҳама чӣ кардагиянд. инҷа меои мебурои мақсад машқ мекунӣ. инам хеле бо ҷое дорад ки мисол барои дасту ина мисол помидор мегирӣ, бодринг мегирӣ, чизе ки мегирӣ барои хӯрдан, наву тараф шуда мисол ов ҳастай мерай мешӯи то зак меорӣ, мехӯрӣ, мисол мекунӣ,
чизе ки дар кор боша мехӯрӣ. ай сабабе ки бовар ки бисёр гуфтем кӯтали бисёр дорад, нишеб ба он хотир камтар монда мешем. ана инҷо барои мақсад мева мегирӣ, сабзавот мегирӣ, чизе мегирӣ барои хӯрданат. миёин инҷа дар оваҳӯй мекунӣ, мисол овуш инҷа мекунӣ, чизота мешӯӣ, тоза меравӣ, дар ҷои гуфтаи мақсад мемонӣ, баъдан нӯши ҷон мекунӣ тоза. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.